Дар хоб медидам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, дӯстои азиз. Якум лайк аз мо. Ассалому алайкум, садои фаром. Дурои ватани, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадӣ. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Садои фурам, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадӣ, бародари азиз. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Зинда бошӣ, бародари азиз. Ҳама каса алайкум салом. Алло, алайкум салом. Соз, раҳмат. Блогери гарени неу, сози, тинҷӣ? Ҳаво Шодибекам, нағзата, сози, саломатит хуба? Чӣ ҳол дорӣ? Ман конкурскунонро мазоқ намекунам, бародари азиз. Агар касе боши набоши, оли ман оғоза нашинохтам, акаи азиз. Ман мақсади ман чие ки ҳами фасодӣ айбайн рава, ҳами фиребкунии бародаро айбайн рава. Мақсади ман маъқул нест барои ман, на ин ки только барои ман, бародар азиз, барои аксарияти бародаро маъқул нест. Ҳамон нафарое ки ҳами билет мегиранд, ҳамон нафарорам ҳатто мисол пушаймон мешаванд, не ки ин роҳи шайтонӣ ӯ инсонҳоро ба ҳамин роҳ бурдааст. Фаҳмидум ман тура. Неша, шукронаи Аллоҳ. Ҳечи, гаштем майда майда. Меша, раҳмат, худи чӣ хеле? Номери дига хел занг задагӣ. Агар номери мисол худат занг мезадӣ, мебуромадам он номер. Шукрона Аллоҳ, ҳама хуб аст, бародари аз ҳама тинҷам. Подписчик аку подписчик худаш омадааст подписчик. Мо барои подписчик вообще диққат накардем. Бале. Мақсад аку соатҳои ман буд шудагия, чанд қашида нест, соатҳои ман барақ буд шудагия. Фаҳмом. О, бародаро, ин як конкурскун занг зада, угрожать карда мана. Як конкурскун занг зада, не угрожать карда, дидӣ? Зинда бошӣ, майлиш акаҷон, дар амони Аллоҳ. Хуб. Так, ҳама каса созен, иншааллоҳ, ки ҳамватанон зинда бошӣ. Шукрона Аллоҳ, хуб ҳастем, бародари азиз. Шумо чӣ хелен? Тинҷен, хубен, саломатитон хуб аст? Салому алайкум, созен, хубен ҳама каса. Ва алайкум салом, дил танҳо, хуш омадӣ. Дилия теҷе, хуш омадем. Так, сеюм лайк, зинда бошен, миннатдорем. Апаи Казан, созен, хубен. Апаи Казан наомадай оле. Апаи Казан оли нанавиштестай, оли хабар надора ки ман пахши мустақим кардагӣ, ман оғоти пахши мустақим худам кардам. Хулоса вай гумон кардагия ки ман та пахши мустақими худам. Акаи админ, шумо хубен, иншааллоҳ, шукронаи Аллоҳ меша. Дилия теҷе, апаи азиз, шукронаи Аллоҳ, хуб ҳастем. Шумо чӣ хелен? Тинҷен, хубен, саломатитон хуб аст? Так, хулоса боз занг задисиян. Шамсулло Амарҷон. Салому алайкум, бародарои нав омадагида, хуш омадем, бародарои азиз. Бахшиши зиёд, амакҷонум занг зада, қати амакҷоним қа суҳбат кардам. Бахшиш, комментариётонро нахондум. Созен, тинҷен ҳама каса, саломатитон хуба? Нест овоз, ҳастае овоз, овоз ҳастае. Мо суҳбат ки суҳбат телефонӣ кардаиста будем, барои ҳамин бахшиши зиёд, дӯстои азиз. Э, сари дам бо гуфтум овозат нету, короче. Не, овоз ҳастае, ман худам овоза куштум, мисол қати амаким суҳбат кардам. Лола Малинови, так, закат. Салом, панҷум лайк. Ва алайкум салом, хуш омадем ҳаматон, дӯстои азиз. Так, Гули бехор, хуш омадем, Гули бехор. Мо метонем, админ, чӣ ба канали хита аҳамият надодестӣ? Мо метонем, канали худмо аҳамият додестам, бародари азиз. Ҳам канали худамда пахши мустақим кардаистам, ҳам канали Казан Тезида, бародари азиз. Лекин агар барои подписчик, пешравии подписчикш гӯӣ, ман, бовар кунӣ, ягон соҳада нестам. Барои ҳамин подписчик ҷамъ кардан, бовар кунӣ, хаста шудам, дӯсти азиз. Барои ҳамин ҳам подписчик худаш мебиёд, мо ҳадаъ нестем, ҳоли ҷамъ мешавад ҳамаш. Так, Диловар Музик, Музик, Диловар Музик, хуш омадӣ. Ва алайкум ассалом, хуш бошӣ, ака админ, зинда бошен. Шашум лайк. Так, саломат бошен, аллакай ҳафта лайк шудай. Имрон, Имрон, салом алайкум, апаҷони Казан, акаи админ, созен, нағзен ки? Иншааллоҳ, шукронаи Аллоҳ. Шумо чӣ хелен, бародари азиз, хуб ҳастен ҳаматон? Ҳаштум лайк. Так, зинда бошед, бародари азиз. Басир 91, хуш омаден. Басир 91, хуш омаден. Так, Дониш РФ, чӣ ба туя админ мегӯянд? Админ, акы, админ мегӯянд, мисол, ҳами главный ки эфирда ки ҳастем, мисол, админи канал, админи ҳами пахши мустақим админ мегӯянд, барои ҳамин админ мегӯянд, тамом. Мисол, нома намедонӣ, мисол, админ гуфта рафтан гир. Агар нома дони, хулоса, нома мегирӣ ё ки Казан ТЖ менависонӣ, тамом. Ман худам фаҳмидан мегирам. Бухон, бухон, Ҳокимҷон, эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки ҳамин як маротиб нависон, ман ҳавай мефаҳмам, иншоаллоҳ, бародари азиз. Не ки ман бухон, бухони тура фақат мехонем, чӣ кор мекунем? Бародаро, канали фурӯшӣ монетизатсия дор, харидор аст? Так, бародарои азиз, мо метонем, мегӯяд ки канали фурӯшӣ дорем, монетизатсияш гирёнай, харидор боша, марҳамат, ина рақамҳои телефонша мумкин нависа, чӣ кунем, ина ман клитит метаҳем, мо метавонем. Так, Имрон, салом, хуш омадем. Ҳоли Казан ТЖ хабар надорад, ки ман эфир кардагиам, барои ҳамин ҳозир бе нависумшоно биёянд, ки ва ё гумон доранд, ки ман дар пахши мустақими, гӯем, канали худмум як, гӯем, 20 дақиқа пеш дар пахши мустақим будум, буромадум авҷа, дар ин канал пахши мустақим кардум. Худо хоҳад, як соати туғри дар ин канал пахши мустақим мекунем, баъд, хулоса, дар канали Ҳунар ва табиат мекунем пахши мустақим. Мегӯм, ки харидор боша, ёфт мешудаги сай харидор, бародари азиз. Ромашка хор надора, Ҳокимҷон, ромашка хор надора, мега Ҳокимҷон. Хай, мо ҳастем ку, монен, апа меҳмон доранд. А, апа меҳмон доранд, а? Не, меҳмон дошта бошанд, ман, хулоса, апама ғам наметем. Барои ҳамин ман гумон кардам, ки мисол апам хабар надорад. Хулоса, менависем дар имошон, ки мисол ман дар пахши мустақими шумоам. Дониш РФ, бачако. Меҳмонӣ биёем. Ина казан омад ку. Хуш омадӣ, Худо бо ман дар имото нависонда задум ки Худо ман эфири шумо да ҳастам. Хубен, нағзен, шукронаи Аллоҳ. Ключ те брат, гап нест, дар Дониш РФ ключ метем тона. Тоҷикистон гап задеста будум, надидам, бахшиш. Худо шумо ба фикрам гумон карда ки ман эфири худам дорам, лекин ман эфири худма куштум. Бардоро гуфтам баъдтарак эфир кун, барои ҳамин дар канали шумо эфир кардам. Алло, алло, Коль, короче, компот кипит и кипит и еще кипит. Что мне делать сейчас? Сейчас на четверку я поставил. Закипел, уже выключить и крышку накрыть, что ли, и все? Сахар добавили, сахар уже не Лиза, а Маша добавила. Полную, полную. Все без проблем. Ой, блин. Короче, полная, полная там. Давай, Коль, давай. Так, Худо шумо худактон созен, нағзен ҳо ай айҷа усун аввал ай мора гузарон, дер мешавад, занҳо омада наметавонанд. Бале, иншоаллоҳ дигар мехем мекунем. Хай меша мавридое ки мо хулоса хай кӯшиш мекунем ки эфири шуморо ҳам кунем. Меша мавридое ки ба канали худам ман мисол пахши мустақим якум мекунам. Хай хулоса регулировкаша чӣ мекунем, тенҷ мекунем иншоаллоҳ. Так, Рустам Бакриддин, салому дуруди моро бипазиред дӯстони олиқадр. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ бародармон Рустами Бакриддин, бародари азиз, чӣ хеле созӣ, саломатит хубай, кор баракот хубай, зиндагиякот хубай. Чӣ ҳол дорӣ бародари азиз? Так. Хуш бошӣ, апаҷон Казан. Раҳмат барои лайкотон. Так. Раҳмат, саломат бошӣ, дӯсти олиқадр. Чӣ қадар вақтҳо набудам, каме мотамдор шудам. 2 ҳафта боз акнун даромадам. Худованд сабри ҷамиле тия, акаи Рустами Бакриддин, зиндаву саломат бошӣ. Худованд агар нафарҳои кадом мисол наздиктон аз даст дода бошед, Худованд ҷоша ҷаннат гардонаву, гӯрша пурнур гардонаву, оқибатша ба хайр гардонаву. Худо ҳамеша сарбаланд бошад, акаи Рустами Бакриддин. Саломат бошем. Ба тақдир тан дод бобоям 95-солагӣ ин дунёро падруд гуфтам. Худованд раҳмату мағфиратш кунад, бародари азиз. Зиндаву саломат бошед, ҳамеша сарбаланд бошед. Так, хай ин рӯз дар сари ҳама ҳастай, бародарои азиз. Барои ҳамин маргу зиндагӣ дар дасти Аллоҳ ҳай. Рӯзеш меша ки морам гӯем тарки фарзандо мекунем, тарки наздикомон мекунем. Барои ҳамин мурдан ҳақ аст. Так, каналҳои манро бародару хоҳарон дастгирӣ кунетон, ҳама партофтанд. Так, бародарои азиз, канали ҳамин бародарамон Рустами Бакриддинро дароен, дастгирӣ кунед. Дар пахшҳои мустақими бародарамон дароен. Бисёр инсони ширинзабон аст, бисёр инсони гӯем хушзабон аст. Ҳамин медурӯи эфиришда мегӣ дига ҳамин эфириш набуром. Суҳбатҳои бисёр хуб мекунад, суҳбатҳои бисёр насиҳатҳои хуб мекунад, пандҳои хуб мисол нақл мекунад, қисса мекунад. Барои ҳамин дароен, бародарои азиз, дар пахшҳои мустақимаш ё ки навораҳоша дароен тамошо кунед. Бисёр инсони хуб аст, бародарои азиз. Бисёриётон мешиносед, медонед ша. Так, ҳама каса созен. Садбарг, садбарг, хуш омаден, апаи азиз. Хуш омаден, бародаро, модаро, хоҳаро, хуш омаден ҳама каса. Ина бародари азиз, бародари азиз Рустами Бакриддин силкаи каналаша мондагия, дар ин дастгириш кунед. Салом, салом Гулбаҳор не, салом Нулбаҳор. Ҳозир мемонанд. Зинда бошед, зинда бошед. Шорух теже, саломат бошед. Ова питса гуфтум, холвуҷум. Баъди ним соат эфир кунам, дастгирӣ мекунед ҳама каса? Баъди ним соат ана ки мешавандекем ки Рустамҷон, мешавандекем баъди ним соат. Морам эфирмон 1 соати туғурӣ меша. Хулосаи эфири Казан тежера қад мекунем. Ҳатман мисол дастгирии канали шуморо мерем, чува намерафтем. Бошед. Ман силкаи мана силкаи мара хабар гирем. Так. Не, холаҷон. Дониш, шумо ҳам хуш омадед, мега. Шайх Пурдил, хуш омадед, бародари азиз, хуш омадед, саломат бошед. Ана калита гирен, ссылка и каналтона монед, иншоаллоҳ, дастгирӣ кунед якдигартона. Саид Ваҳдат, брат, саволи мада ҷавоб наметӣ, салом мона алек намегирӣ. Бахшиш, бародари азиз, Саид, надидам, то бовар кунӣ. Бахшиши зиёд, бародари азиз. Так, Муродулло Боев, хуш омадӣ, бародари азиз, хуш омадӣ, ҳаматон хуш омадӣ, дӯстои азиз. Так, бахшиши зиёд. Салом дода бошед, ва алайкум ассалом. Админ, кай эфири шумо тамом шавад, баъд навбати ман қарсак аз ду тараф аст. Бале, бародари азиз Рустамҷон, иншоаллоҳ, ман ин пахши мустақимро қатъ мекунам, хулоса мерем пахши мустақимтон, иншоаллоҳ, мерем дастгирӣ мекунем, бародари азиз. Болоро бихон. Так, ҳозир, бародари азиз, инами бо ҳамин мушаки телефон, мушаки компютер подводить касе бе ба телефон хонум ки ё Аллоҳи меҳрубон. Хабар гир, бародарҷон. Эҳе, иҷода киҳоя мебинем. Хаб. Кира мебинӣ дигар? Муродуллоҷон, созӣ, саломатит хуба? Тағози комментарияи шуморо ки, бародари азиз, мекоем, меоем, мехонем. Так, хулоса, ман ай телефон наёфтум комментарияи шуморо, бародари азиз. Саид Ваҳдат, бародари азиз, ман дар телефон комментарияи шуморо наёфтум. Бай рафт, ай спам да рафтагия, бародари азиз, бахшиш, ай сар нависон. Хуш омадем, ҳо, хуш омадем. Так, 15-ум лайк будум. Бача, 12 лайк манда нишон дода, чӣ хеле 15-ум лайк боша, ман ҳамин ҳайрон мешам. Э мардум, ҳама каса хуш омадем, мега Худо. Так, Рустамҷон мега ки Шайх Пурдил бо зангулаш обуна шудам. Так, дальше, Рустамҷон, ссылка и каналаш омода, дарои дастгирӣ кунем. Дил Диля, так, салом алейкум, ва алейкум салом, хуш омадед. Do'stlar, xush kelibsiz, yaxshi yaxshimisiz? Так, хуш омадед ки садои форам. Муродулло Боев, дур ай ватан ним. Апаҷону Муродулло. Так. Апаҷону Муродулло не, я бор бинем чиз навиштагиай, апаҷоно. Мурод, хай Муродуллоҳай, Муродиллоҳай, хуш омадӣ, зинда бошӣ, Муродилло. Бояд Муродулло бошад, лекин номи шумо Муродилло будай. Зинда бошӣ, бародари азиз. Муродилло. Саломат бошӣ. Барои хелиш роҳафтодан нашав, бародари азиз. Так. Дар мо 15 лайк нишон метаҳад. Дар ман 18 та лайк шуда аллакай. Нав 12 та буд, бо 18 та шуда. Апаи Шаҳлоҷон, хуш омадед. Оҳ, апаи Шаҳло омада. Ин ай канали Казан мурғакҳо гирехтастанд. Хуш омадед. Салому алайкум, апаи Шаҳло, созакин, тезакин, саломатитон хубай, чӣ ҳол дорем? Фаҳмидум, дидум. Так, кӣ нависонда? Садои Ваҳдат. Аз канали ман 70 нафар рафтанд. Так. Садои Ваҳдат Казан нависонда. Так, Шайх Пуртуи ссылка и канал мондага, дароин дастгирӣ кунем, бародарои азиз. Расул Латипов, апаҷони Шаҳлои тиллоӣ созен меган Расул. Так, Казанҷон, почам дарде дора. Так. Худо шифои комил диҳад апаи Шаҳло, Худои азиз. Созаки, саломатит хубай, чӣ ҳол дорӣ? Муродулло, салом. Так. Мурғо мегрезанд, сози дигар. Так, мурғо мегрезанд мега, бародарон. Так, Дилияҷон, сози дигар мега ки апаи Шаҳло. Рустами Бакриддин мега ки гули бехор салом. Так, Муродилло Боев, Худоҷон шифо тиятон. Так, иҷера бо як каси дига нависонда ки Худоҷон шифо тиятон апаи Шаҳло. Дилия нависонда. Муродулло Боев нависонда ки Шаҳло апаҷонум, саломатӣ чӣ хел? Так, Казан нависонда ки апаҷон Шаҳло гуфтам ку як рамашкада гиршон, иншааллоҳ ки соз мешава. Бале, так, мазза камтар нест. Так, Худо шифои комилтон диҳад апаи Шаҳло. Муродилло Боев айхандара суст шудай. Апаи Шаҳло гуфта ки омин. Так, дальше мерем. Ҳамада шоми бо фароғат гуфта апаи Шаҳло. Зинда бошед апаи Шаҳло. Дилва, так, очаи Лолаҷон салом гуфта, хуш омадӣ. Так, Расул Латипов гуфта ки апаҷони Казан хуш бошед. Апаи Шаҳло гуфта ки сухани хуб, ташаккур. Так, дальше. Сухани хуб, ташаккур гуфта. Так, апаҷони Лолахон хуш омадӣ як бори дигар гуфта Казан ТЖ. Апаи Лола омадай, хуш омаден апаи Лола бо. Так, Дилия салом гуфтай. Апаи Шаҳло нависонда ки сипос Рустами Бакриддин, Бадриддин хон нависондагия иҷода. Сухани хуб надорӣ, хомӯш бош. Апаи Шаҳло садои форам мешиносӣ? Ҳам садои форам ама худут ҳастӣ. Так, дальше мерем. Садои Ваҳдат ссылка и видео мондагия, дароин чӣ кунед, ссылка и канал мондагиян, хабар гирен. Апаи Шаҳло нависонда ки очаи Лолаҷон сози ҷонам гуфта. Рустами Бакриддин гуфта ки Шаҳлои Наҷмиддин, так, канали моро як дастгирӣ мекардед. Так, алайкум салом очаи Лолаҷон. Так, апаи Шаҳло гуфта ки ҳо садои форам созӣ. Так, Расул Латипов гуфта ки админ тез тез бихон. Бихонед. Хондестам бародари азиз, раҳмат. Апаи Лола нависонда ки раҳмат. Апаи Шаҳло гуфта ки Рустам ягон ролики хуб шавад реклама мекунам. Бале. Так, Басир 91 гуфта ки ман ҳамин ҷо гӯш дорам. Так, апаи Лоламон гуфта ки Лола Малинови закат. Так, Шаҳло салом, чӣ хелед бачаҳо қатъӣ. Так, хай, иҷода ҳамхелӣ нависондиянд. Апаи Шаҳло зинда бошед. Так, дальше Рустами Бакриддин нависонда ки Шаҳлои Наҷмиддин баъзе қиссаҳои Баъзе қиссаҳои шуморо сабт карда партофтам, бинед. Так, сухани хуб надорӣ, хомӯш бош. Апаи Шаҳло, чӣ ба так ин ман ким куҷо рафтум, бародарои азиз? Ҳами чиз мушаки ҳами ноутбук бовар кунем хеле подводите мекунад, ки рафт ким куҷои навиштагиҳои шумо. Так, апаи Шаҳло иҷода. Так, апаи Казан наген созен, нағзен созен. Так, ҳама каса ба ганда тез нависондаеса, дига намехонам тона. Короче, ососа нависонед, баъд мехонам. Ман апаи Шаҳло бори тез хонда наметавонам, бародарои азиз. Овози гап да медурам, дига комментарияи ягонтатона намехонам. Так, дар радио оиди ин беморӣ сухан карда будам бо духтури дараҷаи олӣ. Устоди азиз, хуш омаден. Созакен, тенҷакен, саломатитон хубай, кору барокатон хубай. Хуш омаден, устоди азиз. Так, хеш чӣ хелед мега? Э мардум, чӯба навиштагии мара намехонем? Так, навиштагии тура мардум чӣ дахонад? Навиштагии тура ман бояд хонум, лекин ман намехонам. Саломат бошӣ, садои пурра. Устод гуфтааст, ки очаи Лола чӣ ҳол дорем? Так, Расули Рустами Бакриддин гуфтааст, ки дунёи забонҳо. Устод, хуш омадӣ гуфтааст. Так, устод, худоро шукр гуфтааст, Казантеже хуб ҳастем мега. Так, дальше Рустами Бакриддин ссылкаи каналаша мондагӣ, дар ин дастгирӣ кунед. Садои форам чашмоша алова карай, мана нигоҳ дора, фикрам ягон гапи безеб гуфтанияй. Шукри худо созем гуфтааст, ки дунёи забонҳо. Хеш шумо хубен гуфтааст. Так, дальше Расул Латипов гуфтааст, ки апаҷони очаи Лола созен. Так, дальше устоди азиз гуфтааст, ки хуш бошед, акаи Рустам. Так, дальше худо то хондана ёд нагирӣ, ай эфир нара. Не, хондан ака ман бовар кунед пропускать мекунам. Хай, хонданда мехонам, лекин вақте ки тез нависен, ман наметавонам хонда. Рости гап, ман успеть намекунам. Так, Лолаи хандара сис шудай. Так, Лола Манилови, мо нағз гаштем, шумо чӣ хелед? Шумо чӣ хелед? Гуфтай кира гуфтай намедонам, лекин ба ҳар ҳол ҳамин хел нависонда, дӯстои азиз. Мардум оста нависонед, сабҷинатон хонум. Шукри худо хубем. Так, апаи Лола бо айхандара сисидай, бо апаи Лола Малинови. Расул салом гуфтааст. Так, акаи Расул нависондай, ки апаҷони очаи Лола меша созем. Ман ҳамин хелша намефаҳмам, ки апаҷони очаи Лола ин чӣ хеле боша? Ака фарзанди шумо Лола ном дора, апаҷони очаи Лола меган. Фарзанди шумо Лола ном дора, апаи азиз, модари азиз. Лола Малинови закат, дунёи забонҳо, ина ҳама айхандаро сисидан. Тагманам агар ҳамунҷа агар як заминда камтара хок бошад, ҳамин хандара хоклутак мекардам дар рӯи замин бародарон. Расулам ай хандара сусида, эй бача, дар навиштагӣ чун ҳамашон пуштағелак рафтам. Худо бухонам. Охи дар ин навиштаҳои шумо ман мехонам, агар дар ин пешим як кӯи хок бошад, ҳамон хок дар мо хок хоклутак кара хандида мешинем, дига ҳеҷ кор намекунем. Ами я чӣ мегам, я матал худум, короче, ина придумат карагим. Харе буд аз харияш ноз мекард, ба ханди мочахар парвоз мекард. Короче, ам хандаи шумо харак ай хар буданаш ноз мекард. Мисол вақте ки мочахар ҳангас мекард, механдид, ба баъдан ба харам хар гӯем парвоз мекард. Вақте ки короче, ами як гапое менависонед ки бародарои азиз, ки ба мора он хеле меше механдем, дига чӣ кор мекунем? Ӯ акаи Расул бовар кунед, як чизе нависонда ки ман гӯям ҳаму хонданаш да ку ҳаму забону дандоно гӯем нокаут мерава вақти хонданда. Админ худта ба даст гир. Зинда бошед дӯстои азиз. Хондестам дига ҳечи, фақат ҳам мороженик овардиям ки ман ин мороженик тарбизи шуморо мехӯрам, баъд шикамрав нашавам, ҳамаро алдараш гирдоб мекунед. Короче, ба навбат зиёфата оваран гирем. Иншоаллоҳ ҳами чанд қае жулудкамо бара зиёфата мекунем. Короче, ӯ одамо бинависанд, хонем, охир соат шава. Ваҳ, тӯй дорем. Навиштагӣ агар соат мешуд, ҳамин эстодани шумо дар ҳамин эфир эстен, ҳамин суҳбатҳои моро гӯш кунед. Мисол қити бародарон мисол суҳбат мекунем, бисёр мавридое ки хай медонед чӣ суҳбат мекунем, суҳбат гарм мегузарад. Ҳамин эстен ҳеҷ нанависонем ку, ҳамин соати бисёр метиҳад ки ин навиштану гӯем смайликое мемонем ку, ҳамаи ин соата кам мекунад. Биё ҳамин худои апаи казана як ғамуш битем. Вeh, мана ғам метиҳен, ман ҳоли гап масал накардам, ман ҳоли дар гап дурам, ягон комментарияро намехонам. Ба совуни ман ҳоли ҷома нашуштем. Зинда бошед дӯстои азиз, зинда бошем. Хай ҳами шартай дар дига дар эфирои пешина мисол гуфти гапҳо бародарон менависонданд ки ором шавен, ором шавен. Лекин барои ором шудан инсон вақте ки ягон дашном кардестай, ягон сухани дағал гуфтестай, ана он маврида мо бояд гӯем ки ором шав. Аммо дар ҳамин бораи конкурс гӯем суҳбат мекардем, баъд менависанд ки ором шав. Охир чӣ хел ором шавем? Бо менависанд ки хулоса ман заводид шудам бародарои азиз. Оли газм ях накара, барои ҳамин дальше гӯем оли хунук нашудестай, оли дар треза маҳкамай, короче, ҳуй накардем, соҳиби хона нестай, соҳиби хона биёд дар трезаро ҳуй мекунад ки буғ нашавад. Хулоса, короче, бо менависанд ки шумо чӣ коршон дорен, гуру амоншон ҷудоа. Ина ҳамин дирӯз дар пахши мустақими ё ки худум пахши мустақими канали худум да буд, ё ки канали Казан ТЖ да буд, бисёр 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 ман да як чиз ҳамин хел сахте расид ки бародарои азиз, бихон бародар, мехонум иншоаллоҳ. Ман да як чиз сахтам расида ки чӣ коршон доре, мега гуру амоншон ҷудоа. Бародарои азиз, Муҳаммад Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам кӣ буд? Чӣ буд ки мисол гуру амонаш ҷудо буд, умматӣ умматӣ гуфта вақте таваллуд шуд умматӣ гуфт, вақте ки вафот карданашдам умматӣ гуфт. Ина ҳамун инсон гуру амонаш ҷудо буд, чӣ кор дошт дар мо ки ғами моро мехӯрда? Аммо менависем ки чӣ кораш дорӣ, гуру амонаш ҷудоа. Як гапҳои фаче менависонанд ки бародарои азиз бовар кунед, ҳами нохуни по тори сарат мебурояд. Зинда бошед бародари азиз, бухон бародар, так хуш бошен, саломат бошен. Абр гирён ки шавад, айби мусалмон, айби мусалмон бикунанд, барфу борон ки шавад, айби мусалмон бикунанд. Так, бисёр шеъри хуб нависондем дунёи забонҳо. Абр гирён ки шавад, айби мусалмон бикунанд, барфу борон ки шавад, айби мусалмон бикунанд. Бале, агар ки ҷола шуд, ҷола ки задак, айби конкурскунон мешавад. Зинда бошед. Так, на роҳат аз фалак ҷӯям, на давлат аз Худо хоҳам. Агар пурсанд чӣ мехоҳӣ, ватан хоҳам, ватан хоҳам. Зинда бошӣ устоди азиз, бисёр суханҳои хуб нависонед. Худо имрӯз вақтакотон хушанд. Чӣ вақтакон медонӣ барои чӣ хушай дӯстои азиз? Ҳам хушаю, ҳам камтарак гӯем, камтарак зиқ шудам. Қатъи дӯстрӯякон гӯем суҳбат кардам, гӯем духтару бачаам қатъи хай вай хурдиш оли гӯем гап намезана, ма ағбиғ мекунад, тамом. Духтару бачаам қатъи гӯем гап задам ба имо, пештарак аз эфири худам кардам. Имо қатъи гап задам, бисёр хандидам, қатъи бовар кунам қадар хандидам, ҳама қадаре ба ё хандидам, ба ҷои ман хурсанд шудам, хай хурсанд шудам, лекин боз зиқ шудам. Баъд хай гуфтам, шуна хулоса хай гуфтам ки ман ин қадар шумо хандиде, ман наоборот зиқ шудестам. Баъд пахш гӯем қатъ кардам телефона, хай гуфтам шуна. Иқа шӯхӣ кардем гӯем қати фарзандако, иқа ғамшон додам. Решома шона мекунам, ҳамин кӯдако бовар кунӣ пиштағелак мерам. Духтару бачам решома шона кардестам, и падарҷон мега, падарҷон меган, занум ёдшон додагия, мисол падарҷон гӯира, падарҷону модарҷон меган, тарбияи хуб хай додестиян иншоаллоҳ. Баъд хулоса решора шона кардестам, як намуд механданд, бовар кунӣ ки дар хандаи ва ё хай дурем, беҳад зиқ шудум. Ҳам хурсанд шудуму ҳам зиқ шудум. Барои ҳамин вақтом хушаю, бо хай хулоса ҳамин хелем. Зинда бошем. Хай Худо зиқ нашав, ҳамаш хуб мешавад. Бале, ҳамаш тенҷ мешавад иншоаллоҳ. Риша шона мекунӣ, мегӯяд ди падарҷон риша шона кардеса, механда сис мешавад. Мумкин барои вая интерес на, то ман худам ҳайрон шудам ки ман ҳамин қад бешӯхӣ ҳамин қад мисол қатишон гап мезадам, ҳамин хел хандаи кӯдако ман надида будам. Як намуд хандидесиян ки бовар кунед, гӯем хай ҳам зиқ шудем, ҳам хурсанд. Зинда бошед дӯстои азиз. Так, нависен дӯстои азиз, ҳами додари ма куҷода боша? Кира кадом додарат боша? Садои форам гӯӣ, агар садои форам таи шаурма мондага, бисёр бемазза шудага, маззаш гирифтагӣ хов вай. Ё Аллоҳи меҳрубон. Так. Саломат бошед, дӯстои азиз, бардорои азиз, бо қаҳртон накунад, ки навиштагиётонро бисёр гӯем намехонем. Бардорои азиз, аз мо хафа нашавед. Мо ҳамин хел одамем. Хай, одат кунед, одат кунед. Шояд бо дар эфири оянда бо хушрӯ хонем сообщениятонро. Бихон сари дам. Так, намехонам, намехонам. Ана худо дигар нахон. 5 нафаран ҳоле менависам, ҳоле яке сар мекунад. Майли, хайр, казан манам равам, аз аввали эфир будам. Бо саҳар мактаб мерем. Зинда бошен, зинда бошен. Лола, Лола Малинови Закат, зинда бошен. Ман нав омадам. Нав омада бошӣ, барои чӣ хеле ба ҷои сарди хеле чӣ боша, рост боша, сарди хеле наоборот ай боло поёна нигоҳ дорӣ. Так, Рустами Бакриддин, бародарону хоҳарони азиз, эфири ман сар шуд. Дар эфири ки бародармон Рустами Бакриддин сар шудааст, метавонед, бародарои азиз, дароем. Рустамҷон, ҳозир агар уведомление ту омада боша, иншоалло ман медурам пахши мустақими ту. Так, пахши мустақимто иншоалло медурому, не ки ҳозир дар пахши мустақим 1 соат шава, баъд пахши мустақимро қатъ мекунам. Так, мусалмонзодаро бингар, мусалмони ҳақиқӣ нест. Ба фикри ҷеби худаш ҳаст, ба фикри як ғарибе нест. Чу кораш кори фасод аст, ки шайтон ҳаст устодаш. Чу кораш кори фасод аст, ки шайтон ҳаст устодаш. Так, зинда бошед. Хуш бошӣ, раҳмат апака. Сад дареғон меравем мо навҷавонон дар лаҳат. Сад дареғо меравем мо навҷавонон дар лаҳат, бо дили пурҳасрату бо чашми гирён дар лаҳат. Сад дареғон меравем мо навҷавонон дар лаҳат. Сад дареғон меравем мо навҷавонон дар лаҳат, бо дили пурҳасрату бо чашми гирён дар лаҳат. Хӯроки морону кирмон мешавем дар зери хок. Хӯроки морону кирмон мешавем дар зери хок. Гар ту шоҳӣ, гар ту мирӣ, гар ту султон дар лаҳат. Так, так, смотри, брат, то, что ты пишешь сейчас, или по-арабски, по-моему, пишешь, там мелкие буквы, я не смогу их читать вообще. Пиши, пиши, пожалуйста, на русском или на наши буквы, если можешь. Ганҷина дар ин олами вайрона намоз аст. Тавҳид бувад бодаву паймона намоз аст. Ганҷина дар ин олами вайрона намоз аст. Тавҳид бувад бодаву паймона намоз аст. Бе саҷда ба даргоҳи Худо раҳ натавон бурд. Гар Каъба равонӣ дари он хона намоз аст. Бе саҷда ба даргоҳи Худо раҳ натавон бурд. Гар Каъба равонӣ дари он хона намоз аст. Ин бори азимест, ки бар кӯҳ гарон аст. Ин нур даруни дили ушшоқ ниҳон аст. Охир ту зи таъзими Худои ту чӣ донӣ? Як саҷдаи огоҳ баҳои ду ҷаҳон аст. Як саҷдаи огоҳ баҳои ду ҷаҳон аст. Мир вам всех, зинда бошӣ, мир вам тоже, тоже вам мир. Добро пожаловать в наш канал. Если бы буквы были бы большие, чуть-чуть побольше, я бы их мог читать, но они слишком мелкие, и я не смогу читать. На арабском пишите, не смогу читать. Я пришел, чтобы приветствовать вас. Я не понимаю по-русски, но мне очень понравилось ваше пение. Если бы ты не понимал на русском языке, ты бы вообще не мог писать даже. Даже писать бы не мог. Ты все хорошо понимаешь. Добро пожаловать. Все хорошо, все нормально. Ну, пишешь неплохо, а акцента я не вижу. Вообще бомба пишешь. Я пришел, чтобы приветствовать вас. Я не понимаю по-русски, но мне очень понравилось ваше пение. Спасибо большое. Спасибо большое. Дар ҷавонӣ тоате чандон накардам, вой вой. Дар ҷавонӣ тоате чандон накардам, вой вой. Тоати шоистаи раҳмон накардам, вой вой. Тоати шоистаи раҳмон накардам, вой вой. Кори шайтонӣ маро аз роҳи ҳақ гумроҳ кард. Кори шайтонӣ маро аз роҳи ҳақ гумроҳ кард. Лек дар дини бадӣ шайтон накардам, вой вой. Лек дар дили бадӣ шайтон накардам, вой вой. На тавофи Каъбаву на хизмати соҳибдилон. На тавофи Каъбаву на хизмати соҳибдилон. Та кайфа инта? Кайфа ҳолуку? Русия. Садои форам. Good, good. Так. Машааллоҳ, машааллоҳ. Так, Расул Латифов. Сабр, сабр ишаки, салом. Ва алайкум ассалом. Хуш омадӣ, бародари азиз. Бародари азиз, хуш омадӣ ҳаматон. Зинда бошен барои ташриф оварантон. Як дуои хайр барои ҳаматон метиҳем иншоаллоҳу. Ба ҳамин эфира қад мекунем. Я понял, что говорил твой друг, но он может петь. Бародарои азиз, ҳами канали Рустами Бакриддин агар донен, ай шумо хоҳиш мекунем, ки баъди ҳами эфира мо қад мекунем, нафарое ки моро шунидеста бошен, эҳтиромона хоҳиш мекунем ҳамун бародара дуроен канали ҳамун бародара дастгирӣ кунен. Бовар кунен, ҳамин бародар, ман агар чени ин бародар хушзабон мешудум, агар чени ин бародар равияи гап задана хуб медонистум, бовар кунен, мумкин ким чӣ хел пешравиҳо мешуд. Некем ин бародар, бовар кунен, ку суҳбатҳоша мехоҳӣ ки гӯш кардан гирӣ. Ин гуна мисол гап мезана ин бародар, ҳавас мекунад одамау, лекин дар асл нигоҳ мекунем, ҳеҷ дастгириш намекунад, ҳеҷ гӯем намедурам, панду насиҳати ҳамин бародара гӯш намекунад. Бародарои азиз, Худованд дар кадом гӯшаи дунё ҳастен, кору фаъолият мекунед, бародарои азиз, Худованд барораки кортон тияву, умри дарозтон тияву, ризқи фарозтон тияву, Худованд ҳамеша корҳотонро бобарор гардонаву, ба хонданҳотон муваффақиятҳо хоҳонем, бародарои азизу. Нафарое ки бефарзанданд, Худованд фарзанди солиҳи солиҳа насибшон дорад. Нафарое ки дар роҳи каҷ ҳастанд, Худованд дар роҳи иҳдина сиротал мустақим ҳидоятшон кунад. Нафарое ки орзу ҳавас доранд, ба чӣ орзу ҳавасҳо ба ғарибӣ омадагӣ ҳастанд, бародарои азиз, чӣ орзу ҳавасе дар дилшон доранд, орзу ҳаваси роҳи росту ба дил, ба гӯем гумонҳои нек, Худованд ба ҳамаи орзу ҳавасҳошон расонашона, орзу ҳавасҳошонро амалӣ гардонад иншоаллоҳ. Худованд ҳамеша сарбаланд бошед, дӯстои азиз. Аллоҳу мағфири ли ва ли волидайя ва ли устози ва ли ҷамиил муъминина вал муъминот ва л муслимина вал муслимот ал аҳяи минҳум вал амвот иннака муҷибу даъвот ва рофиу дараҷот ва мунзилу баракот ва ё қозил ҳоҷот бираҳматика ё арҳамар роҳимин. Дӯстони азиз, Худованд нигаҳбонтон боша. Худованд ҳамеша сарсабзу сарбаланд бошен. Соқ омаден, саломат ба пеши падару модартон иншоаллоҳ баргардем. Спасибо большое, спасибо большое, спасибо большое. Салом, ТВ Ҳамадон, хуш омадем, хуш омадем. Худо шумо ҳам, Худо шумода ҳам раҳмат барои дастгириятон. Миннатдорам, саломат бошед. Goodbye, goodbye, всем goodbye, бародарои азиз. Худо ҳофиз, Худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳаматон дар амони Аллоҳ бошед, дӯстони азиз. Ман пахши мустақимро қатъ мекунам. Баъди ягон 10 дақиқа ё ки 15 дақиқа, Худо хоҳад, эфир сар метиҳем дар гӯем канали Ҳунар ва табиатда. Хайр, то боздид, бародарои азиз. Goodbye, зинда бошед.